аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародаро ва подписчикои канали Автолайф. дар ин навори тоза якчанд мошинои беҳтарин аст. бовар дорум барояш шуморо маъқул мешавад. яктаи лайка бимонен, дар як ҷои бароҳат бишинен, навора то охира тамошо кунен. Осон авиа. мо ба шумо Осон авиаро тавсия медиҳем. шумо метавонед аз хона баромада чипта дархост намоед. аз ҳама чиптаҳои арзон дар Осон авиа. шумо метавонед ҳатто дар рӯзҳои истироҳатӣ низ аз Осон авиа чипта харидорӣ намоед. интихоби мо Осон авиа. барои маълумоти пурра шумо метавонед тариқи телефонҳои дар экран буда ва ё тариқи WhatsApp дар тамос шавед. ва ман ба шумо тавсия метавонам компанияи Осон авиаро. нархи билетҳо арзон аст ва боваринок аст. электромобил бародаро 2023 сол. хоб як тамошо мекунем. сасани балонош. салонш як бинен. кожни салонай сасани зур тозак электропакетай хоб мултирул ҳамаш тамошо кунем хитон бо функсияша ош паранамай на чӣ дора бу монитори калон на садаф 15-600 ина марамат касе дар кора занг бизанам бо муомила мешавад. чанд тафта сабдир ака 360,000 мега ака бо муомила мешавад. ина марамат занг бизанем чахчах кунем. номро ам будам гуфтам. инҷо магазини Автолайф аст. якчанд намуди чухолҳои беҳтарин омадагиянд. аз он ҷумла чорфасло ҳама ажда доштан чухолҳои чорфаслара. хуб замчои хушовардагир зад скамейку сплашной чухолҳои мурагии так любой моделаш ҳаст. номри ма дар рӯи экран аст. WhatsApp дорем. лутфан дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистона дорем. ва барои подписчикои канали Автолайф бо арзонанӣ мешавад. ҳатман ба Автолайф биё. марамати на Мерседес сечка бародару солуш 90 объёми 2,3 хати бензини холӣ. тамошо кунед. светистияй элеганс касоида маъқул мешавад. номро яка ҳаст дар рӯи экран мешавад. чандтар аз ходурами 10 ё уҷа тамировкаш чанд қарибти ака то январи 24 салон шаг бинем. хоб коробкаш механик даро электропакет хоб асер кондиционер кор мекуна хане кондиционерш кор мекуна. ой бузург ягон нах накай то 64 така наге хафон тамошош кунем бародаро. чанд тахлид гуфтеси ака? хуб ахири 65,000 сомония. номро кара мемонам занг бизанен. касоида ки Мерседес сечка дар кора инам барои шумо. номро ҳастам пештаи бугу номрота чанда? 986 60 46 варианти ҳалиш ҳаст ё фақат суми нақд. Corolla se barодаро Elishai 2011 сол объёми 1.8
خب امریکانکا همش سالانه حجت تنیروفکا اینا یک تماشا میکنیم. نه سستنی بالونش نه سالونش نه سامو فرندوش تاخی بیشتر الکترا پاکت چهار تا الکترا پاکت коробкаш автомат мултирул дора хоб автопилот монитор сасани зур тозак ҳамаш солона ифтем 555 555 002 ира чанд та гуфтаси ака 120 мега бо муомилаи хуб дошта ина маравад занг бизанен чахчах кунем 2013 сол хундай саната объем 2 не бензин бензини холи ҳуҷҷатош ҳаста ира тавои 3-4 моҳ дига ҳуҷҷатоша машин тозак шуруа як тавои айшкага сенсорш калон хоб коробкаш автомат ҳаён хоб ина салон ира чанд сум гуфтеса тағои хоб 100 000 гуфтеса бо муомила дора варианти ҳалиш ҳаст ё фақат сум насастаяниш тоза кайне ки мошин маълума ки тоза гаштага номрӯя кара мемонам занг мезанем бештар маълумот мегирем 905 40 23 чанд айуш 71 24 905 40 23 24 мерседес сечка бардору 2000 солаш объемш 2.3 як тамошо мекунем састани балонош краскаш зур ягон ҷо задагӣ хиркадагӣ надора танировка ахиваш ручной коробкаш автомат хоб салонаш люк дора салонш тозакай 939 00 53 نه 53 آخر نمره نه چند تا گفتید چه 75 تا میگه که با مومیده میشه اینا مراوند زنگ زنین چخ چخ کنیم استراجی کاروان برادران 99 ساله یک شش یک تماشا کنیم ساسیانی زوری بدای نه اگر خوش بینین شب اختشاش من و عطر تو شب انقلاب دوتا پیرهنه شب انقدر سرگرم تانیروفکا چند خیدگه که؟ سالونا تانیروفکا داره نه؟ 3 روز شید میگه تانیروفکا کدام؟ 4 تا الکترا پاکت های коробкаш механик кондиционериш кор мекуна чухолакои нав дора чанд та гуфтеси чака 60000 бо муомила мешава бо ягон сум муомила мешава мега ака номро табгу 106
106 50 05 05 маромад занг бизанед чарчар кунед. Ина ваз 2107 бародаро. Алан 2004 солай мотори 06 ина як тамошо мекунем. Сесен балонош. Краскаш ҳам зури бадай. Тозак. Краска зура ягон ҷозадагӣ хиркадагӣ надора. Яқибош маҳкамна. Хам хе бинена. Салонш тоза акай. Потолок шамсоз. Я 3-4 моҳ дига тонировка дора. Не яка. 967 18000 сомон мега. Бо муомила меша. 18 та гуфтин ака. 18 та мега бо муомила меша ина. Маромад занг занед чахчах кунед.